Салому дуруди бепоён нисори якояки шумо бод, мухлисон ва тамошобинони азизи барномаҳои телевизиони Баҳористон. Чун ҳар вақта дар ин вақту соат манзури шумост нашри навбатии барномаи Заковат аз телевизиони Баҳористон. Хуб, тамошобинони азиз, тавре ки огаҳ ҳастед, барномаи мо тариқи саволу ҷавоб сурат мегирад ва ҳар нафаре ки ба се саволи пешниҳоднамудаи мо ҷавоби дуруст мегардонад, пас аз ҷониби сарпарасти барномаи мо телевизиони Баҳористон соҳиби тӯҳфа мегардад. Хуб, бинандагони азиз, чун ҳар вақта мо бо мурғобӣ меравем пайи дарёфти ғолибони барнома. Ба мо барори кор, ба шумо фароғати хушро таманно дорем. Рафтем, мурғобӣ. Рафтем. Хуб, биёд аз наздик шинос мешавем. Ассалом. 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 Хуб, мо аз телевизиони Баҳористон, аз барномаи Заковат. Номи шумо чӣ? Амина. Хуб, Амина, шумо чанд сола ҳастед? 13. Амина, агар барномаи моро тамошо карда бошед, барномаи мо тариқи саволу ҷавоб сурат мегирад. Агар шумо ба се саволи пешниҳоднамудаи мо ҷавоби дуруст гардонед, пас аз ҷониби телевизиони Баҳористон соҳиби тӯҳфа мегардед. Омода ҳастед, ки дар барномаи мо иштирок кунед? Бале. Хуб, ин тавр ки бошад, саволи аввалро ман мехонам, шумо бо диққат гӯш кунед. Ду дӯст дар роҳ рафта истоданд, ки нохост аз роҳ пул меёбанд. Пулҳоро ҳисоб мекунанд, шумораи умумии пулҳо 29 сомон. Пулҳо аз 5 сомона, 3 сомона ва 1 сомона иборат аст. Шумо гӯед, ки чанд 5 сомона, чанд 3 сомона ва чанд 1 сомона буд? 5 та 5 сомона, 1 та 3 сомона, 1 та 1 сомона. Шумораи ҷамъ чанд шуд? 29 сомон. Шумо ба ҷавоби худ бовар доред? Бале. Мурғобӣ, ҷавобро қабул мекунем? Офарин! Мо шуморо табрик мекунем. Шумо ба саволи аввали мо тавонистед, ки ҷавоби дуруст гардонед. Хуб, саволи дуюм. 5 рӯзи ҳафтаро номбар кунед, ки рақам надошта бошанд ва номҳояшон низ набошад. Хуб. Имрӯз, дирӯз, фардо, пасфардо, пагоҳ. Офарин, Амина! Аз ин бармеояд, ки шумо зираку ҳозирҷавоб ҳастед. Хуб, саволи охирон. Агар шумо ба саволи охирони мо ҷавоби дуруст нагардонед, пас соҳиби тӯҳфа намегардед. Омода ҳастед? Бале. Хуб, саволи сеюми мо, шарти сеюм ин чистон аст: бо сараш меравад роҳ, умри дарози худро дар роҳ мекунад кӯтоҳ. Ҷавоби ин чистон қалам мебошад. Яъне мо вақте ки тасвир мекунем, он қалам кӯтоҳ шудан мегирад. Яъне дар роҳ умри дарози худро мекунад кӯтоҳ? Бале. Ба ҷавоби худ бовар доред? Бале. Ташаккури зиёд, Амина, ҷавобҳои шумо комилан дуруст аст. Хуб, Амина, ана ин тӯҳфа аз ҷониби телевизиони Баҳористон барои ҳозирҷавобӣ ва иштироки фаъолонатон дар барномаи Заковат. Ташаккури зиёд, ки дар барномаи мо иштирок кардед. Ба шумоам ташаккур. Хуб, чӣ гуфтаниҳо доред? Шумо умуман телевизиони Баҳористонро тамошо мекунед? Албатта. Бештар кадом барномаҳояшро? Бисёртар Ангубин, Заковат, филмҳои тасвирӣ. Ташаккури зиёд. Пас бо телевизиони Баҳористон буданро фаромӯш насозед. Хуш омадед. Раҳмат, ташаккур зиёд. Саломат бошед. Хуб, иштирокчии хурдакаки мо, ассалом. Ассалом. Номи шумо чӣ? Сумая. Сумая, шумо чанд сола ҳастед? 6. 6 сола. Ба буғча меравед? Дар буғча дӯстони зиёд доред? Бале. Хуб, шумо шеър медонед? Бале. Метавонед ин лаҳза баҳри мо ва мухлисони телевизиони Баҳористон шеъри худро қироат кунед? Ватан, ватан фирист, бақо сарнавишти ман, замин ва биҳишти ман, биҳишти ман, биҳишти ман. Офарин! Хуб, ана ин тӯҳфаи хурдакак аз ҷониби телевизиони Баҳористон барои қироати шеъри хубатон. Саломат бошед. Хуб, бинандагони гиромӣ, ин барномаи Заковат аст ва тӯҳфаҳои мо то ҳанӯз идома доранд. Мурғобӣ, меравем пайи дарёфти дигар иштирокчиён. Рафтем. Ассалом. Ассалом. Хуб, мо аз телевизиони Баҳористон, аз барномаи Заковат. Номи шумо чӣ? Номи ман Сабрина. Сабрина, шумо чанд сола ҳастед? Ман 13 сола. Бениҳоят хуб. Шумо барномаи Заковатро тамошо кардаед? Бале. Ин тавр ки бошад, огаҳ ҳастед, ки барномаи мо тариқи савол ҷавоб сурат мегирад. Бале. Хуб, омода ҳастед, ки дар барномаи мо иштирок кунед ва соҳиби тӯҳфа гардед? Бале, омода ҳастам. Офарин, бениҳоят хуб. Хуб, саволи аввали мо чунин аст, бо диққат гӯш мекунем. Бӯи ҷӯи мӯлиён ояд ҳаме. Мисраҳоро давом диҳед ва гӯед, ки ба қалами кӣ тааллуқ дорад. Бӯи ҷӯи мӯлиён ояд ҳаме, ёди ёри меҳрубон ояд ҳаме, реги Омуву дурушти роҳи ӯ зери поям парниён ояд ҳаме, оби Ҷайҳун аз нишоти рӯи дӯст хинги моро то миён ояд ҳаме, эй Бухоро, шод бошу дер зӣ, мир наздат шодмон ояд ҳаме, мир моҳ асту Бухоро осмон, моҳ сӯи осмон ояд ҳаме, мир сарв асту Бухоро бӯстон, сарв сӯи бӯстон ояд ҳаме. Ин мисраҳои шеър ба Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ тааллуқ дорад. Офарин! Хуб. Саволи дуюм ҳам ҷавоб дод. Хуб, саволи дуюм мо чунин аст, бо диққат гӯш кунед. Аввалин кайҳонавард кӣ буд ва кадом сол ба кайҳон парвоз кард? Аввалин кайҳонавард Юрий Гагарин буд ва 12 апрели соли 1961 ба кайҳон парвоз кард. Офарин! Хуб, аз ин бармеояд, ки иштирокчии навбатии мо ҳатман ғолиб мегардад. Ҳамтар не, Мурғобӣ? Бале, бале. Хуб, мебинем. Саволи сеюм: сардафтари адабиёти классики тоҷик кист? Сардафтари адабиёти классики тоҷик устод Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ мебошад. Офарин, аҳсан ба шумо. Воқеан ҳам шумо тавонистед ба се саволи пешниҳоднамудаи мо ҷавоби дуруст гардонед. Табрик. Шумо сазовори тӯҳфа ҳастед. Ана ин тӯҳфа аз ҷониби телевизиони Баҳористон барои иштироки фаъолона ва ба саволҳои мо ҷавоби дуруст гардониданатон. Ташаккури зиёд. Хуб, чӣ гуфтаниҳо доред? Ман гуфтанӣ дорам, аз телевизиони Баҳористон миннатдории худро ба телевизиони Баҳористон мерасонам. Ташаккури зиёд. Пас бо телевизиони Баҳористон буданро фаромӯш насозед. Майлаш. Хуш омадед. Хуб, тамошобинони азиз, тавре ки шумо шоҳид гардидед, иштирокчии мо хело фаъол буд ва тавонист, ки ба се суоли пешниҳоднамудаи мо ҷавоби дуруст гардонад. Гулноза, мо як тӯҳфаи дигар дорем. Албатта, то ҳанӯз як тӯҳфаи мо боқӣ мондааст. Ассалом. Ассалом. Номи шумо чӣ? Номи ман Омина. Омина, шумо чанд сола ҳастед? 11 сола. 11 сола, бениҳоят хуб. Омина, мо аз барномаи Заковат. Хуб, барномаи мо тариқи савол ҷавоб сурат мегирад. Агар шумо ба се саволи пешниҳоднамудаи ман ҷавоби дуруст гардонед, пас аз ҷониби телевизиони Баҳористон соҳиби тӯҳфа мегардед. Омода ҳастед? Бале. Омода ки бошед, пас шурӯъ мекунем. Саволи аввали мо чунин аст. Саволи аввали мо чистон аст? Бо диққат гӯш кунед. Дар шаби тор нисфи фатир, атрофи он арзан хамир. Ба фикри шумо, ҷавоби ин чистон чист? Ҷавоби ин чистон моҳ ва ситора мебошад. Хуб, шумо аз куҷо пай бурдед, ки ҷавоби ин чистон моҳ ва ситора аст? Хуб, ин маълум аст, ки дар шаби тор ин моҳтоб аст. Яъне ҷавоби чистони мо моҳ ва ситора аст. Ҳамин тавр, ба ҷавоби худ бовар доред? Бале. Офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. Саволи дуюм: байти мазкур ба қалами кӣ тааллуқ дорад? Биёед, эй рафиқон, дарс хонем. Биёед, эй рафиқон, дарс хонем, ба бекориву нодонӣ намонем. Ба олам ҳар касе бекор гардад, ба чашми аҳли олам хор гардад. Хуб, ин мисраҳо ба қалами кӣ тааллуқ дорад? Ба қалами устод Садриддин Айнӣ. Офарин, офарин, офарин! Хуб, мурғобӣ чӣ мегӯяд, ҷавобаш дуруст аст? Дуруст аст. Як саволаки дигар мондааст ва ту тӯҳфа, ва ба ту тӯҳфа мегирӣ. Хуб, бо диққат бошед, саволи севуму муаммо аст, зеро муаммо инсонро ба фикр намудан водор месозад. Бо диққат бошед. Дар боғ ҳашт нишастгоҳ буд, сетои онҳоро ранг карданд. Гӯед, ки дар боғ чанд нишастгоҳ монд? Сеташро ранг карданд. Фаҳмидам. Дар боғ ҳашт нишастгоҳ монд. Дуруст. Аз куҷо пай бурдед, ки дар боғ ҳашт нишастгоҳ монд? Охир мо сетоашро ранг кардем ку. Боз ҳаштто мешавад. Мо сетаашро ранг кардем, онро канда напартофтем ку. Хуб, дидед, мурғобӣ ба шумо кӯмак расонид. Омина, офарин ба шумо. Хуб, ана ин тӯҳфа аз ҷониби телевизиони Баҳористон барои иштироки фаъолонатон дар барномаи мо. Марҳамат, гиред. Ой, бомаза! Хуш омадед. Ташаккур. Хайр, духтарак, бо биё, майлаш, ҳатман барномаи Заковатро тамошо кун. Хайр, хайр, хайр! Ана, духтарак, медонӣ чӣ, ман ба хулосае омадам, ки бачаҳои мо ҳамашон донои доно мебошанд. Ақлашонро Албатта. кор мефармоянд. Ман ба фикри шумо розӣ, зеро худи имрӯз мо шоҳид гардидем, ки иштирокчиёни мо чӣ қадар фаъолу ҳозир ҷавоб буданд. Ин тар бошад, рафтем. Пайи дарёфти дигар иштирокчиён. Ассалом. Ассалом. Номи шумо чӣ? Муниса. Муниса, мо аз телевизиони Баҳористон, аз барномаи Заковат. Агар шумо ба се саволи пешниҳоднамудаи мо ҷавоби дуруст гардонидед, пас аз ҷониби телевизиони Баҳористон соҳиби тӯҳфа мегардед. Омода ҳастед? Бале. Хуб, ин тавр ки бошад, саволи аввалро ман мехонам, шумо бо диққат гӯш кунед. Духтаре ба мӯйсафеде ишора карда гуфт: «Хоҳари мӯйсафед ба ман амма мешавад». Гӯед, ки мӯйсафед ба духтарак чӣ мешавад? Падар. Хуб, чӣ хел, каме шарҳ дода метавонед? Хоҳари мӯйсафед ба духтарак амма мешавад. Аз ин баъд меояд, ки мӯйсафед ба духтарак падар мешавад. Офарин, Муниса, шумо тавонистед ба саволи аввали мо ҷавоби дуруст гардонед. Мегузарем ба саволи дуюм. Номи 10 духтареро номбар кунед, ки номҳои гул бошад. Садбарг, Лола, Наргиз, Бобуна, Райҳона, Нилуфар, Ҳафту. Ёсум, Савсан ва Ва? Ва Бунафша. Офарин. Хуб, саволи сеюм. Супориши сеюм чунин аст: дар бораи Тоҷикистон шеър бигӯед. Майлаш. Тоҷикистони зиҷон ширинтарам, Тоҷикистони ҷавону дилбарам, мисли тифле дӯст медорам туро, аз ту ояд бӯи шири модарам. Офарин, Муниса, аҳсан ба шумо. Хуб, ин лаҳза аз ҷониби телевизиони Баҳористон ба шумо тӯҳфа супорида мешавад барои ҳозирҷавобӣ ва иштироки фаъолона дар барномаи Заковат. Хуб, Муниса, чӣ гуфтаниҳо доред? Ман миннатдории худро ба телевизиони Баҳористон мерасонам, ки барои мо чунин барномаҳо пешниҳод мекунад. Ташаккури зиёд. Хуб, бинандагони азиз, ин идомаи барномаи Заковат аст ва иштирокчии охирини барномаи мо омода аст, то ба саволҳои мо ҷавоб гардонад. Ҳамин тавр, не? Бале. Офарин. Хуб, худро муаррифӣ мекардед, номи шумо чӣ? Номи ман Анушервон. Анушервон, шумо дар синф чандум мехонед? Ман дар имсол синфи шашум мегузарам. Ин тавр ки бошад, пас шумо ба саволҳои ман ҷавоб гардонида метавонед. Хуб, саволи аввали мо чунин аст, хуб, бо диққат бошед. Ҳамин кадом варзишгар дар варзиш аспро бо як дасташ мебардорад? Ин варзишгар шоҳмотбоз мебошад, ки вай варзишгар аспро бо як дасташ мебардорад. О, офарин, дуруст мегираду мемонад. Хуб, бинандагони азиз, тавре ки шоҳид гардидед, иштирокчии мо ба саволи аввали мо тавонист ҷавоби дуруст гардонад. Хуб, биёед мебинем, ки ба дигар саволҳои мо оё ҷавоб гардонида метавонад ё не. Хуб, саволи дуюми мо чунин аст. Ҷумлаи машҳури хирсро аз афсонаи халқии Захми сухан гӯед. Ин кадом ҷумла аст дар афсонаи халқии Захми сухан? Ин кадом ҷумла аст, ки хирс гуфтааст? Захми табар мераваду захми сухан не. Шумо ин афсонаро хондаед? Бале. Офарин. Ин яъне ҷумлаи захми табар мераваду захми сухан нест, ин ҷумларо хирс гуфтааст. Хуб, саволи сеюм. Хуб, мо дар шарти сеюм мехоҳем, ки шумо ба мо якто тезгӯяк гӯед. Тезгӯяк медонед? Бале. Метавонед ин лаҳза ба мо ва мухлисони телевизиони Баҳористон гӯед? Бале, метавонам. Марҳамат. Шаш зарби шаш шавад 36, шаш зарби шаш шавад 36, шаш зарби шаш шавад 36, шаш зарби шаш шавад 36. Офарин. Хуб, мурғобӣ, ҷавобҳои иштирокчии моро қабул мекунед? Бале, иштирокчии мо соҳиби тӯҳфа шуд, арзанда. Марҳамат, ана ин тӯҳфа аз ҷониби телевизиони Баҳористон барои ҳозир ҷавобиятон. Хуш омадед. Раҳмат. Хайр, барномаи Заковатро тамошо кун. Хайр, Гулноз, ман ҳам як тезгӯя гӯям. Албатта, мо шуморо гӯш мекунем. Чалпак чалабу чалаб лабу лаб чала, чалпак чалпак чалабу чалаб лабу лаб чала, чалпак чалпак чалабу чалаб лабу лаб чала, чалпак. Медонам, медонам, ла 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 ла. Хуб, тамошобинони гиромӣ, ин ҷо барномаи Заковат ба интиҳо мерасад. Умедворем, ки бо тамошои барномаи мо каме ҳам бошад, ба худ баҳрае гирифтед. Агар чунин аст, пас аз ин мо хело хушҳолем. Инҷо бо шумо хайру хуш мекунем то барномаҳои оянда. Хайр, худ ва наздиконатонро эҳтиёт намоед. Хайр.